ва малоҳат шаҳрванди ҳамин ноҳия имрӯз хабар ёфтам, ки дар ноҳияи мо аз тарафи фонди хайриявии Музаффар бо дастгирии Вазорати Тандурустӣ барои ташхис ва муайян кардани бемориҳои саратонӣ духтурони соҳибтаҷриба ташриф овардаанд. Ва ман бисёр миннатдории худро ба ин ташкилот мерасонам, ки имрӯз чӣ қадар бемориҳои саратонӣ муайян карда мешаваду беморон сари вақт табобат мешаванд. Ва аз ҳамин ташкилотҳо хоҳиш дорам, ки ҳамин хел ташрифҳо бисёртар шаванду ба занҳои тоҷики мо кӯмаки аввалин дараҷа расонда шавад ва ин бемории саратонӣ пешгирӣ карда шавад. Сутибогӣ ва обидаи саркавна, духтур саратоншиносӣ, маркази саратоншиносии вилояти Хатлон бо мақсади пешгирии саратони гарданаки бачадон тавассути скрининги визуалӣ аз 15 сентябр то 23 сентябри соли ҷорӣ дар ноҳияҳои Вахш, Дӯстӣ, Леваканди вилояти Хатлон дар доираи лоиҳаи ҳаёт бидуни саратон бо ки фонди хайриявии Музаффар ва бо дастгирии Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст, иштирок намудем. Дар ин скрининг зиёда аз 240 занони ин ноҳияҳо ба муайянкунии гарданаки бачадон фаро гирифта шудаанд. Хурсандовар аст, ки зиёда аз 60% заноне ки буданд, онҳо гарданаки бачадонашон ва умуман узвҳои занонашон солим ҳастанд. Фақат 40% ин занҳо он ё ин нуқсонҳои гарданаки бачадон доранд, ки ба онҳо ба маркази саратоншиносии вилояти Хатлон равон карда шудаанд барои давом додани муоина, яъне гузарондани таҳлилҳои морфологӣ, патоморфологӣ. Аллакай чанд нафаре аз ин ноҳияҳо ба маркази саратоншиносии вилояти Хатлон муроҷиат карда истодаанд ва мо ба онҳо оянда давоми ин табобати онҳо дар зери мутахассисони маркази саратоншиносӣ фаро гирифта мешаванд. Мо миннатдории худро ба фонди хайриявии Музаффар ва дастгирии Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем, ки ҳамин гуна лоиҳаҳо ташкил карда шудаанд, ки занҳои ноҳияҳои дурдаст, ки ба ҳамин хел муоина фаро гирифта шуданд.